студия дом продаем дов камтар гнагори хидмат дайре бошкор мекунем ки ма хидам гнах горам ту туй кадив ма сахтат нақапидам ма хидам гнах горам ма хидам гнах горам сахтат нақапидам рӯзи туи да батл будам туй тана дидам ту да хонатон фатаи сафеда тана даг надорам ки бугум либосат гарда кафанат барои хидам гнах горам нарафтам хостгори чанқаи ман бахшиш пурсам ту амуқа ғам дорӣ амуқа дар дорӣ ту амуқа нафрат дорӣ фата да тана танде ки қади ғам сурбат дорӣ ки ман туй тана гардондам талабгорат нашидам шаи барат ман набудам ман хостгорат нашидам харидорат нашидам ки ту да насибам бошӣ ба ҷою патан ман абручалнирам медохтам кошки ман зер мекардам пота ба ҷои дига марди солатури умада фасли борда фасли сард омад маргои сабзи ҳаёт ман хазон кард ба ҷояс бомбарон реза ашкои марра резон кард чихе мардам да фаҳмонам ки неметан накардан мисли мавори ошиқ пурайворам хато кардам мисли маҷоншона бурдани чи наёмада дастшона дихта гнагоне патсан наёд надодак шансшон ё мисли мадер кард дӯст доштане ёд кардан налананде хонаиш да вақте даёд задар қадамда марам лананде хонам ки нагуфтум ишад кас ки ака ҷон та бурдан далек чақе тони вағазки дод буза гарраги гардан кафони ишқи як солат бардам мегарда хидет хуб медонӣ бояд қабул кунӣ ки узани дига каси қабул кардан ишқи не қадри ишқим ба хори хат шид ҳамаш зери пошид қадри марам дар пешаш гум шид давои дарди ишқи як солам ба белам бора пуп шид ҷанги ақоратиш бекарди бечора дихта хаба зариш хамда капот боло набуда зиндаги қабул гуфтак туй дорам бовариш накарди дихта пас ман бодай дихшбахти ижда доштаги бориш хазон буд дигада бораш дахон меурам намекна гӯши ти ишқи як сола бугу каён кард фаромӯш шуд